ҷудо намудани ҳамагӣ 20 дақиқа ин албатта барои одамоне ки мегӯянд вақт надорем ё ба истилоҳ хуши кор надоранд. Техникаи 20 дақиқа қадами нав дар самти худтанзимкунӣ ва интизом, орзуву ҳадафҳои нав. ҳар рӯз лоақал 20 дақиқа вақтатонро барои машқ ҷудо кунед. Медонам камтар аст, аммо аз ҳаминаш шурӯъ кунед, натиҷаашро хоҳед дид. агар ҳар рӯз барои тозагии хона ё утоқи кориатон лоақал 20 дақиқа вақт ҷудо кунед, бетартибиро нахоҳед дид. 20 дақиқа барои мутолиаи китобҳо сарф кунед. Дар тӯли як сол шумо ба чизе даст меёбед ки интизораш набудед. ҳамагӣ 20 дақиқа ҷудо кардан барои сайругашт ва ё йога ба шумо кӯмак мекунад ки ҳолати равонии худро беҳтар кунед. дар як рӯз 20 дақиқаи омӯзиши забони хориҷӣ ва шумо бо он гап мезанед. 20 дақиқа қоидаи оддитарин ва муҳими муваффақият аст, аммо таваққуф накунед. 20 дақиқа дар як рӯз 2.5 соат дар як ҳафта ё 10 соат дар як моҳ мешавад. Ин аллакай дар як сол 120 соатро ташкил медиҳад. дар тӯли 120 соат шумо метавонед 90% ҳаёти худро тағйир диҳед. шояд 100%. дар ҷудо намудани 20 дақиқа беэътиноӣ накунед.